назурбӣ пуле ки аз кори ошхона мегирад барои манзили ба иҷора гирифтааш ва ду фарзанди ноболиғаш сарф мекунад. ӯ як зани танҳо аз водии вахш аст. 4 моҳ пеш талоқ гирифт, парастории фарзандон бар душаш афтид. бекории шавҳар ва хушунату зӯроварӣ бори ин занро зиёд кард. назурбӣ тоби таҳқиру бадрафториро накард ва аз шавҳараш ҷудо шуд. ӯ бар асоси қонунҳои исломӣ ҳақ надорад ба манзили шавҳараш ки ӯро талоқ додааст баргардад, вале дар хонаи волидайн низ барои ӯ ва фарзандонаш ҷое нест. вайша дарма холӣ мекард, ғазабша лату кӯб мекард, кор намекард, гап мешинид, вай мекард. фақат хонаи модарам сир мекард. бисёр ки шуд, даштамои безеб ки шуд, ман худам баъд биромадам, рафтам кӯдакма гирифтам, дига ҳечи нагирифтам, рафтам. бо ҳомиладор ки будам, фарзанди дуюмгимда. дар вилояти хатлон мисли назурбӣ даҳо зани дигар аз шавҳар талоқ гирифтанд. аз ин хонаводаҳо дар 6 моҳи гузашта зиёда аз 2000 кӯдак аз хонавода дур монданд. беш аз 90% онҳо дар тарбияи модар қарор гирифтанд. дар нишасти хабарии раёсати адлияи вилояти хатлон аз зиёд шудани пошхӯрии хонаводаҳо ки аксаран хонаводаҳои ҷавон ҳастанд, изҳори нигаронӣ карданд. дар вилояти хатлон 1891 адад буда, нисбати соли гузашта 381 адад зиёд мебошад. бо қарори суд 1591 адад, бо розигӣ 298 адад. созмонҳои ҷамъиятӣ дар ҷануби тоҷикистон баъди суҳбат бо занони танҳо монда сабабҳои пошхӯрии хонаводаҳоро ба мушкилоти зиёде рабт медиҳанд. бисёртар ҳамин зӯроварии равонию иқтисодӣ, баъд мерава ба ҷисмонӣ мерасонад. хурофотои кӯҳнашуда, ина вай дорам ман надорам, вай кард ман накардам. талоқ барои занон оғози мушкили онҳо мешавад, хусусан барои занҳои фарзанддор набуди ҷойи зист, бекорӣ ва ба танҳоӣ тарбия кардани фарзанд. ба назари коршиносон кӯдаконе ки дар тарбияи яке аз волидайн ҳастанд, таълиму тарбияи хуб надоранд. назурбӣ вақте дар ҷои кор мешавад, дар фикри фарзандонаш аст. аксар вақт онҳоро дар хона танҳо гузошта ба кор меравад.